Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар турнири UFC Fight Night варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов зидди варзигар аз Полша Матеуш Ребецкий муҳориба гузаронд ва дар ин навор мо барои шумо абзори ин муҳорибаро омода кардем. Ҳамчунин дар охири навор мегӯем ки дар куҷо муҳорибаи пурраро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. хотиррасон мекунем ки ин муҳориба ҳам барои Лоиқ ва ҳам барои Матеуш дуюм муҳориба дар ташкилоти UFC аст ва ин муҳориба дар вазни сабук мегузарад ва чӣ гуна ки медонем Лоиқ Раҷабов вазни даркориро карда натавонист ва 20% маблағи худро ба рақибаш медиҳад. ҳозир боша биён мебинем ки ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидаи кӣ ба анҷом расид. якум раунд оғоз шуд. аз оғози раунд Ребецкий ба Лоиқ фишор карда якум рақам кор мекард. Лоиқ бошад дуюм рақам кор карда бо дастон зарбаҳои хуб мезад. аммо Ребецкий лоукикҳои худро ба кор даровард ки Лоиқ ин зарбаҳои пои ӯро ҳис мекард. Матеуш ба Лоиқ фишор карда муҳорибаро ба контроли худ гирифт ва дар мобайни дуюм раунд Лоиқро ба замин афтонд. аммо онҳо зуд ба по хестанд ва муҳорибаро дар стойка идома доданд. дар охири раунд Ребецкий бо яке аз ин лоукикҳои сахти худ Лоиқро аз пой афтонд ва то охири раунд ӯро дар замин идора кард. ҳамин тариқ якум раунд ба анҷом расид ва гуфта мешавад ки якум раундро Матеуш Ребецкий гирифт. дар вақти танаффус Лоиқ ба Муҳаммад Наимов гуфт ки пояш осеб гирифт, аммо Муҳаммад ба ӯ мотиватсия сахт дод. биёен гӯш мекунем. Лоиқҷон, метани ҷанқада почам қатқо эбраҷон ман туда боварӣ дорам ту вообще кор накаси просто қафор асте. ман медонам почаи ту майба не ки ман медонам ту характер дори брат. примой бабака ба чап қат сака ман медонам почаи майба брат не ки ман медонам ки ту бо характер ту намин чиза метони қапида радной метони ман туда бовар дорам тренировка брат кайф кӯ. дуюм раунд оғоз шуд. аз оғози дуюм раунд Матеуш боз лоукикҳои худро ба кор даровард. Лоиқ бошад дигар ҳаракат карда наметавонист. аз ҳамин сабаб дар назди сетка истода танҳо худро ҳимоя мекард, аммо таслим намешуд. дида мешуд ки чӣ гуна барои ӯ ин зарбаҳо таъсири сахт мерасонанд, лекин ӯ таслим шудан намехост. дар мобайни дуюм раунд Матеуш бо зарбаи даст Лоиқро ба нокдаун равон кард ва довар дарҳол муҳорибаро манъ кард. Лоиқ беҳуш набуд, зарбаи сахт набуд, аммо довар ҳамаи чизро медид ва медонист ки пойҳои Лоиқ осеб гирифтанд ва ӯ муҳорибаро идома дода наметавонад. аз ҳамин сабаб ӯ муҳорибаро манъ кард. ҳамин тариқ мутаассифона Матеуш Ребецкий Лоиқ Раҷабовро дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода рекорди худро 18-1 кард. мо ба Лоиқ гуфтанием ки рӯафтода нашав бародар, ғалабаҳои калон дар пешанд. муҳорибаи пурраро дӯстон дар телеграм канали мо Паҳлавон TG тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. то боздид хонободу сарбаланд бошед.